ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Теҷа ва каса бардури азиз чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренатон созай гӯш кинен ки дар имрӯзан авор ма дар чӣ рӯй кардагем ва чира гап мезанем. Дар имрӯзан авор бардури азиз як мошини ана газели фурӯшӣ рӯй кардагиан солаш 2002 гарени арзонаш мега замин рӯй кардаги нест он ки аз замин ё участкаи фурӯшӣ дошта бошен дар ма рӯй кинен ма реклама мекунам. Хонаҳои заминӣ сар мешава шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон ва Гипразем далши мерава хонаҳои заминӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ райони Фархор дача ҳастай дар шаҳри Ваҳдат ва як хонаи дигар ҳастай дар ноҳияи Балҷувон. Квартира арзонак ҳастай ана квартира камтар рӯй кардаган дар шаҳри Душанбе ва дигар ҷоҳо. Қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминӣ тайёрай 95,000 сомон ва як комната квартира 130,000 сомон дар шаҳри Душанбе ай. Ва дигар чизои арзон ҳам рӯй кардаган видео имрӯзро ба қизиқ то охирша тамошо кунен. Дӯстони азиз настрено соз бошам я дона лайки бепла бижихен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен дар номери WhatsApp ма бинависен. Ана ки мерем остуста. салом модарону бонувони хонашин, фаҳмидам ки дар ҷустуҷӯи кор ҳастед. мехоҳед ки кори сабуку хубтар бошад. пас марҳамат ҳамроҳи мо кор кунед. дар ин кор танҳо бо тариқи телефон ва интернетое ки дар телефони худ пайваст шудааст лозим аст. ин кор беҳтарин кор аст. дар хона нишаста дар пеши фарзандони хурдсоли худ кор мекунед, соҳиби ҷои кор мешавед ва маоши хуб мегиред. дар ин коро зиёда аз ҳазор занҳои тоҷики мо кору фаъолият доранд, соҳиби маошҳои хуб гаштаанд. агар ки хоҳем кор кардан пас рақамҳои дар рӯи экрана буда занг занед. кор дар ширкати Фабелик аст. ширкати Фабелик беҳтарин аз ширкатҳо аст ки 25 сол шуд дар рӯи ҷаҳон кору фаъолият мекунад. пас марҳамат шитобен. дӯстони азиз ака ва чаячкидор навора сар мекна бардури азиз якм элонда як бародар ана дар Россия наушник ва дигар чизора мефурӯша ҳозир худаш видео кардагия подробно мефаҳмона хишроин бародара гӯш кинен я бор. Ассалому алейкум бародаро, тамошобино, мо метро теплисан даем, наушникҳои фурӯшӣ дорем, фирмини тамошо кунем, метонем заказ кунем. AirPods Pro, AirPods 2, AirPods 3 и mini калтача тамоми намуди ҳастай. 2500 места магазинда метоне 1000 сумида бигирен. Инай наушникҳо 600 рубл, телефонам заряд мета. Дигаро ҳама 100 рубл кабело, блок питаниё, повербанкҳо дорем. 10,000, 20,000, 50,000 даватсамон бинависем. бардури азиз касе ки дутта сета наушник мехарен ҳамин бачаячки дорда я наушник падарка куненда иқа меҳнат кисай. ва бардури азиз касе ки дар Тоҷикистон савдо мекунен барои шумора ҳамин ака обтови савдо мекуна. марҳамат обтови савдо мекуна. касе ки дар Тоҷикистон савдо мекунен бешухи нархошон зурай. ина номарои телефонош WhatsApp дора айноми канали Сауду Теҷа гап занен шумода гарени арзон мекунане ки дӯстони азиз мегзарем ба диюм эълони имрӯза бо диққат гӯш кинен хонаи арзон дар шаҳри Душанбе ай. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон пеши заправкаи Фирӯз 3 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ хонаҳо ремонт дора мега овсвеч ҳастай ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ ошхона баня ҳоҷатхонарам доштай бардури азизам нархаш 170,000 сомонӣ. касе харидор боша айноми канали Сауду Теҷа гап занен арзон мекна. видеои пешнара аҳамият метавон бисёри бардурои ғариб мон менависанд ки ай шаҳри Душанбе хонаи арзон бумон. ина бардурои азиз як хонаи арзон мадароӣ кардагиян ошхона баня ҳоҷатхона ҳамаи чӣ дора мақсад 3 сотиқ 3 дар хона ана хонаҳо ремонт кардагӣ оз бо дар видео дастурат мебинен. нархш бардурои азизам чӣ хеле ки гуфтам 170,000 сомонӣ. агар шумо бигӯен ки номероро ай канали Сауду Теҷа гирифтам шумода арзон мекуна. номерои телефонаш имо WhatsApp дора. марҳамат тамошо кунед. бардурои азизам бачаячкидор навора давом мета. бардурои азиз ина газели фурӯшӣ газела газелҷон шайда охи и газелои простой нест. бардурои азиз бо диққат гӯш кинен. газели фурӯшӣ соли баромадаш 2002 сол ай. сӯзишвориш гази холӣ мотораш 2410 масла намехӯра 100% ай мега. аккумулятораш нав ай аккум задагӣ нав пачка ай.
ана бардруи азизам палаткаи болош гирифтагие мега ҳуҷҷатош тамом шудагӣ адрес бардру ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ яъне ки пештара номаш кӯйбешда будай нархиш 32,000 сомонӣ гуфтак бугӯ 32,000 сомон бардруи азиз пули урусча дар бар экран нависагим харидорои аниқ зангиш бизанен. дӯстони азиз ҳами кинои туркӣ реклама дорам мо ҳам як рекламача дорем. мо чӣ хел пулдор шудем ба шумо тарзи ба даст овардани пули бобаракатро мефаҳмонем. дар аввал бовар надоштам вақте наздикунам гуфтанд ки кор дар фаберлик моро пулдор сохт. таваҷҷӯҳ кардам дар тарозуи ақл баркашидам ки дар ҳақиқат хоҳиш бошад кор ҳам мешудааст ва пул ҳам меомадааст. ман фақат аз консултантҳо маслиҳат гирифтам то маро аъзо кунанд. бепул аъзо шуда номнавис шудам. тариқи ватсап борҳоро пешниҳод карданд. интихоб намуда ба рӯйхати дӯстонам фиристодам. яке духӣ харид, дигаре шампун, севуми бошад маҳсулотҳои дигар. хулос кори мо авҷ гирифт ва борҳо дар дурез дари хонамон меомаданд. аз ҷои нишаст пулкоркуниро ёд гирифтам. ширкат ба ман маош ҷудо кард ва илова бар ин тӯҳфаҳои зиёд фиристод. шумо низ аз замона ақиб намонед. хаста набошӣ бачаи ча дар комментария навис ки савдотиҷӣ ба пеш. дӯстони азиз ихонедисен қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ гӯшкесем бардуи азиз хонаи пиши қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ деҳаи варашил 7 сотиқ заминда ду дархонаи бараки болош нопӯшонда дора бо 4 дархонаи дигара фундаментош рехтагияй овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. гирди хона маҳкамай ҳамсояҳо зиндагӣ доранд ҳамсояҳои беҳад хуб доранд бардуи азизам. нархи хона 100,000 сомонӣ. касе харидори аниқ бошем бо савдо мешава. ду хонаи барак дораву 4 дархонара фундамент рехтагӣ бардуи азиз ноҳияи ҳамадонида 100,000 сомон. бовар ки пул мешид ҳозир хида мехаридамашда. шери нарам масъалаи лайка фуромӯш накуние ки хақидат фаҳмиди устша. дӯстони азизам ихонедесен қарор дорад дар райони фархор ана калхози калимарс 10 сотиқ заминаи 5 дархона кардагӣ як кайлдори 2/10 дора. веран тамдора бардуи азиз бо дастурат мебинен. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, аловхона, анҷомхона, хонаи барак, баня, навес, оғил, ҳелчаи мирғ, ҳоҷатхона доштай. гирди хона маҳкамаи дарвоза часпондагӣ, қолин, парда, халаденник, хулоса ба чизи чорашай нархиш 210,000 сомонӣ. охири нархшай бардуи азизам райони фархорда 210,000 сомон охири нархш бидай. номерои тоҷикистон шамастай номерои россияш дар ватсап дора бардуи азиз. марҳамат занг зада хонаи арзона аз райони фархор бихарен. 10 сотиқ 5 дархона 210,000 сомонӣ. дӯстони азиз тамошо кунен, навор давом дора. дӯстони азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза ба ҳамин ҷои қизиқи видео омадем да бардуи азиз. беҳад як дачаи фурӯшияй ҷои хуб дайне ки боду ҳавои тоза природаи зурне ки дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дараи ромид лави дарёи кофарниҳон да ҷои зурне ки лави дарёи кофарниҳон шаҳри ваҳдат дараи ромид 10 сотиқ заминаи бардуи азиз 2 комната дора. гирдаш забор қати маҳкамай мега ҳуҷҷатош тайёр будай. нархша 200,000 сомонӣ. 200,000 сомон. агар харидор боша айноми канали саудотиҷи гап занеш мода арзон мекуна. соҳиби дача мега ки ба мошинам алиш мекунам иваз ба мошина мешава. хулоса занг зада маслиҳат мекунен. ягон мошин дошта бошен ана мисол болоиш сум бутен ё маслиҳат мекунен да охи. бардуи азизам хаста набошен, бефара нашида бошен. эълона давом метиҳем. и хонаи фасони хушои десем бардуи азиз хонаи хушрӯб дайна самдели қарор дорад дар шаҳри душанбе гипразем ҷамоати чимтепада
7 сотиқ заминда обши 10 дар хона дора бардурои азиз. даруни хонаҳо ремонт кардагиай 2 табания, 1 кухни, 2 ҳоҷатхона доштаи. Оусвеч мега пастаяни ҳастай, документош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ дарахтои мевадиҳандаам доштаи. хулоса бардурои азиз, хона ана ҷои зур дабудаи мақсад, нархшам нархи фасон, нархиш 850 000 сомон. Ина дарахтои мевадиҳандаам доштаи. хона бардурои азиз, дар ҳақиқатан хонаи фасон 850 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. ина даруни хонаҳо, боз бо беруни хонарам бибинен. дӯстони азизам, хаста набошед. мегзарем ба наҳам эълони имрӯза. бардурои азизами хонаи дестен қарор дорад дар ноҳияи балҷувон. 55 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ. хонаҳо ремонт дора мега. соҳиби хона маълумот додагие ки 3 дар хона, баня, кухни, ошхона, оғил доштаи 55 сотиқ замин шай мега. 1.5 гектари дига замини киш дора, чарогоҳ доштаи. овсвеч мега ҳастай 15 сотиқ заминаш боғ дора. бардурои азиз, обши 55 сотиқ замине 15 сотиқаш боғ доштаи. хулоса бардурои азизам, ана мевадиҳанда, дарахтои мевадиҳанда бисёр доштаида. нархи хона 95 000 сомон. касе харидор бошен савдо мешава. пули урусиам дар бар экран навистагиам. бардурои азизам, мегзарем ба даҳам эълони имрӯза. як бори дига масъалаи лайка бибинем. дӯстони азиз, квартира дестен қарор дорад дар шаҳри душанбе. як хонага квартира дар 1 метраш қарор дорад 36 квадратни метрае. бардурои азизам, як хонага 1 метр 36 квадрат, шаҳри душанбе, дом новостройка, квартира без ремонт, коробкае. соҳиби квартира гуфтагие ки срочно овсвеч мега ҳастай канализатсияи шаҳрӣ бидай, ҳуҷҷатош 100%, шкатур, монтаж, дар трезои главни часпондагӣ, ҳуҷҷатош техпаспорт мебошад. ҳамаш дар ҳамин нарх мега. ҳамаш дар ҳамин нарх, мисол туғрӣ мегира. маълумоти бештара занг зада мепарсен. нархиш 130 000 сомонӣ. илтимос мекунам харидорои аниқ занг бизанем. бардурои азиз, хона без ремонт, коробкае. дом тайёр шава, инам хеле мешава. дӯстони азиз, ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза ки то охирша тамошо кард. касе то охири видеоро тамошо кард, бига о акама тамошо кардам ва давоми гапа гӯш кунед. ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза аз киҷое ки газели фурӯшӣ, газели болкаш мегам кам хеле газел рӯй кардан, аз киҷое ки хонаҳои фурӯшӣ, аз киҷое ки квартираи фурӯшӣ рӯй кардан ҳаракат кардам. барои шуморо нарх навоша гуфтам, фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. мумкин ягон хонаш мода маҳқул шуда бошада. хай маҳқул шид нашид акшеринар барои дастгирӣ кардани мо, барои ҳами канали бачаи ачкидор, ҳами як дона лайки бепла, ҳами қошиқчаи ана чӣ меган, қошиқчаи шакархӯрӣ қати бизаненда. ва касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед дӯстони азиз ва кам настрени боша. барои шуморо шӯхӣ мекунам ки шумо ҳам боша ҳамияи гапҳои мо камтаракам бихандем, бо хеле хуб мешавада. дӯстони азиз, ягон гапи ана пас биланд гуфта бошам, пешакӣ бахшиш мепарсам. ма мумкин бисёри видеода бигум ки ҳамин настрени боша, кам шӯхӣ мекунам да, ки хеле хел одат кардагем гап занида. гапа бисёр намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. инаи номеракҳои ма, ягон чи фурӯшӣ дошта бошен, дар ватсапш бинависен. ва касе то охири видео рақатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездара бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. дӯстони азиз, хайр.